ман нишонтон метиҳам як хел метавонед ки тена тез бисӯзонед. И размери тенаш 155 мехӯрад. Дӯстони азиз, салому алайкум. Чӣ хеле ки дидесте инами термекс тифалай. Ман шумода нишон метиҳам ки мисол ҳамира чӣ қимат тен шаи ваз мекунам. Я хело намедонам. Инами тени ҳамё мешавад. Ана инами оз мегникон. Нигоҳ кунед. 58 литрай. Ана и размери тенаш 155 мехӯрад. Аме фаромӯш накунед, размери тени ами 155, 158 мешавад. Оз ман чӣ хел нишонтон метавонам ки чӣ хел ҳамя часпондан дар кор. Ина ман буровам. Вай сатсма 4 метр. Хуб. Аммо 120% то 100 ака. Ина нигоҳ кунед. Диден? Ҳами тенда ҳамҷа. Ана ки нигоҳ кунед бачо. Салом алейкум. Ручкаш? Просто. Одилан? Не. Вай гарани қинда ки ҷон. Қинди бода. Мумкин набид. Я бор. Ака иҷода нест. Баъд ҳами параи бузурда кана бузург ҳамҷа нарафти. Нигоҳ кунед бачаҳо, мо специально шумо метавонед ба амбара бикушоед. Мо ки усоги мекунем, ҳам хеле чизои удобни хид монда кофтагем. Ина нигоҳ кунед. Де. На. Хуб. Ина. Не вақте ки шуде ку ҳамеша ҷошда маҳкам кунед. Ака чӣ гуфтед? ҷошда маҳкам мекунед? Не, надорам. нигоҳ кунед бачаҳо, вақте инаме мекушоед, айни тена снимат мекунед. Тена снимат инаера ҷошда мемонед. Абрадаки инами симо напара, якдигариш ардалаш нашаваги кори хитон қин мешавад. Нитор симора мисол нито пайваст накунед, ягон замикани накунед. Анака нигоҳ кунед, мо тена халос кардем. Диден? Инами симои тен, инаи тени и. Анака нигоҳ кунед. Нигоҳ ки чӣ мекунед. Чӣ мекунед? Инаера ма мекушом. Ина кушодмаш бачаҳо. Ҳамира барои шумо хато накунед. Ман барои шумо мефаҳмонам. Ана нигоҳ кунед. Инаи пара диде дита дорад. Ҳамира ина диде. Ина диде. Ай тагаш ма мет. Бачаҳо нигоҳ кунед. Ина ма чӣ хеле ки ина диден дита. Ҳами дита ҳамё дамедем, Россия ҳамё. Ана ки инаеша мегирем. Хуб. Ина айтораш остаг мисол мемонем. Сахт мекунем. Уже сахт кардан мерем, да, мақсад. Баъд уровиниш ҳам нишон метиҳем ки максимални уровиниш дар ки ҷоҳай. Шумо як хел мисол поёнтар мемонед, оли ман нишонтон метиҳам. Як хел метавонед ки тена тез бисӯзонед. Ана ки нигоҳ кунед бачаҳо. Ина ма диемша пайваст кардам. бисёри кор зарурай, ҳатмияй. Бояд бидонем, бояд ёд гирем. Инаи шам кардем, сахт кардем. Ина деталь ана ки нигоҳ кунед. Ай пара якта монда, яктаи мондага. Диден? Ай тагш мемози и бологира ма меканам, мепартом. Мепартом ай ҷош ваяд ҷошда мешинонам. Ана ҷошда ки шинондум уже мисол и тенис сухтагие ку. Ана буд бо корда уже ай замин мекунем, алиш мекунем. Ана ки нигоҳ кунед бачаҳо. Ман кӯшиш мекунем ки барои шумо беҳтарин наворо кунем ки шумо мисол
ёд гирем барои худтон, барои ман не барои худтон як чизои хонатона худтон соз кунед. Анака нигоҳ кунед. Анака мо сахт кардаем. Анака бародарон нигоҳ кунед. Ира уже мекушоем. Анака нигоҳ кунед дӯстони азиз. Хоб чизоша снимат кардам. Анака ина тена. Анака аккуратно мекунем ки симурат нас ина мехе ина бровардемш дидем. Ина меш снимат кардам. Анака нигоҳ кун максималниша фармӯш накунед. Ина диден. Ана ҷоша аҳамиятен нигоҳ кунед. ма шурӯъ монум то шурӯъ. Диде ина миҷа ира нигоҳ кунед. уровин ина нигоҳ кунед. чанқа баландай. яхело то анами тора мемонанд. И дар кор нест бачо. Шумо ини тора ами тен ки гарм мекунем, тора бефоида гарм мекунанд. Баъд тентон тез месӯзад. Анака нигоҳ кунед. камтар инами уровина нишон додумтон. Ина камтар поёнтар кунед. Ина камтар поёнтар. озма сахт мекунам нишонтон метиҳам. нозим насадкаи ғалтид. анака нигоҳ кунед. хоб мегзарем ба қисми иш. дидем адаки ҷо сахт чӣ кардам. дидед аки ҷо сахт чӣ кардам. инами қа корай бо чӣ хеле ҳаст обратно ҳам хе пайваст мекунед. ҳама қа корай дӯстони азиз ҳами кора кунед. иншолло бо пайваст карданша чӣ хеле камде ҳам хе пайваст мекунед. ака хушоҷон салом алейкум. хуб зинда бошед. дастгирӣ кунед. лайк аҷихе коментетона нависед дар комментария бо ман видео кунам.